аввал бизнеси назариявиро хонда баъд сар кардан дар кор ё ягон бизнеси хурди камхарҷ кушода ҳам хондан дар кор? ҳаст муфлисӣ ҳақиқӣ ва ҳаст муфлисие ки ширкат махсус ба он тайёр мешавад. агар кас хоҳад ки дар бозор як дуконча дошта бошад, марҳамат монеае нест. бо ин кор кас соҳибкори худ мешавад, вале бизнесро беҳтараш аввал хонда баъд кардан дар кор. бизнесашонро калон карда наметавонанд, систематизатсия карда наметавонанд, рақамӣ гардонда бизнесро оптимизатсия кардаву бо ақлона намоянда монда наметавонанд. ва ӯ донишҳои профессионалӣ намерасад. баъд пеши мо барои хондан меоянд. дар ин толор аз тамоми олам одамон ба тренинги ман меоянд. аз Америка, аз Аврупо, аз тамоми дунё меоянд. шумо дар асоси таҷрибаҳоятон ба соҳибкороне ки зарари калон дидаанду аҳли оилаашон дастгирӣ намекунанд чӣ маслиҳат медиҳед? ҳеҷ гоҳ чунин ҳолатро охири кор гумон накунед. он чиро ки рӯй медиҳад эътироф ва қабул намояд. ҳар гуна зарарро бояд ба фоидаи дигар ба имконияти нав табдил диҳад. ҳоло кадом бизнесро инкишоф додан беҳтар аст ва ба кадом бизнес баръакс бинӣ халондан дар кор нест? вақте мегӯянд ки бо дӯстон бизнес кардан дар кор нест, бо хешон бизнес кардан дар кор нест, не дӯстон? ба шумо ин қадар бизнесҳо чӣ дар кор? ман мехоҳам миллиардер шавам. ин саволи хеле муҳим аст. бале, оё медонед ки ман аз тоҷикистонам? ман ҳадаф дорам. калонтарин мушкилие ки ман дар кишварҳоямон дар менеҷмент мебинам намоянда мондан аст. бизнес монанди мошин аст. дар мошин система бояд дуруст кор карда шуда бошад. танҳо ронандаро шинондан дар кор ки рава. агар инсон тайёр набошад, бизнес кардан дар кор нест. бизнес мисли казино ё қимор нест. шавад шуд, нашавад нашуд. не, бизнес математика аст. фаҳмиши дақиқ аст. нақшакашии дақиқ аст. статистика, математика, идоракунии рақамҳост. салом ба ҳамаи касоне ки маро мебинанду мешунаванд, хоҳ дар пахши мустақим бошаду хоҳ дар сабт. ба ҳама дуруд. мавзӯи имрӯзаи мо роҳҳои муваффақ шудан дар бизнес аст. он чӣ ки имрӯз мо баррасӣ мекунем, танҳо дар бораи бизнес нест, балки дар маҷмӯъ дар бораи муваффақият аст, дар бораи пушти сар гузошта тавонистани мушкилоту маҳдудият дар ҳаёт аст. ҳам ба таври объективӣ ва ҳам субъективӣ, хоҳ зоҳирӣ бошаду хоҳ ботинӣ. имрӯз меҳмони мо Саидмурод Давлатов аст. бизнесмене ки тақдири хеле ҷолиб дорад. ӯ бисёр мушкилиҳои ҷонгудози зиндагиро паси сар кардааст. ҳанӯз дар яксолагиаш падарашро аз даст додааст. дар айёми ҷавонӣ ба Москва омада бо мардикорӣ рӯз гузарондааст ва маҷбур шудааст ки дар қуттиҳо дар берун зери барф бихобад. баъди паси сар кардани бисёр мушкилиҳо тавонистааст ки муваффақ шавад ва ҳаёти хуше дошта бошад. мо бо Саидмурод дар чаҳорчӯбаи рубрикаи лидери афкор вомехӯрем ва ман одамони ҷолиберо даъват мекунам. касонеро ки дар касбу кор ва соҳаи худ ҷойгоҳи сазовор доранд. касонеро ки сирҳои худро мегӯянд, дастовардҳои чашмрас, дониш ва таҷрибаҳои хеле зиёд ва фоиданок доранд. ва имрӯз ману Саидмурод маслиҳат кардем ки суҳбат мекунем ва ба саволҳои шумо низ ҷавоб медиҳем. меҳмони имрӯзаамонро ба шумо каме муаррифӣ мекунам. тавре ки гуфтам, Саидмурод барвақт аз меҳри падар маҳрум мондааст ва бисёр азобҳо кашида ниҳоят муваффақ шудааст. ана Саидмурод пайваст мешавад. ҳоло суҳбатро сар мекунем. Саидмурод, салом ба шумо. шом бахайр. шом бахайр. шумо дар куҷоед? ҳоло ман дар Анталия ҳастам. мо дар инҷо семинар гузаронидем. ман худи ҳозир ба анҷом расонидам ва тавонистам ки аз одамон муддате фориғ шавам. акнун дар хизмати шумоям. яъне шумо дар он ҷо семинарҳо мегузаронед ва ба одамон дарс медиҳед? бале, семинарҳо мегузаронам. ман ҳоло дар бораи тақдири ғайриоддии шумо сухан кардам ва намедонам ки оё ин маълумот дуруст аст? дуруст аст, бале. ман гуфтам ки шумо дар кӯдакиятон падаратонро аз даст додаед, калон шуда дар як вақт ба 3 донишгоҳ дохил шудаед, вале баъдан боз имтиҳоноти вазнини зиндагӣ пеш омадааст ва шумо маҷбур шудаед ки бо меҳнати ҷисмонӣ дар Москваи пур аз душвориҳо пул кор кунед. борбардору мардикор шуда кор кардаед ва ғайра. метавонам 2 дақиқа дар ин бора гап занам? марҳамат. ман дар оилаамон фарзанди даҳумам. ман дар оилаи чӯпон таваллуд шудаам. падари ман дар деҳа чорво парвариш мекард. сипас вақте ман яксола будам, падарам ба садама дучор шуда ба ҳалокат расидааст. мо 10 фарзандро модарам худаш танҳо тарбия намуда ба воя расонидааст. ва баъдан ман мактаби миёнаро соли 1995 хатм кардам. соли 1992 дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ сар шуда буд. табиист ки мо ҳама дороиамонро бой додем. вақте ки ман ба шаҳр омадам, ба 3 мактаби олӣ қабул шудам.
ба донишгоҳи техникӣ, муҳандис сохтмончӣ, инчунин ба факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллӣ ва ба академияи мусиқӣ қабул шудам. дар 3 мактаби олӣ донишҷӯ шудам, вале барои хондан пул надоштам. ҷанги шаҳрвандӣ идома дошт. замона хеле вазнин буд, сатҳи зиндагӣ паст буд. аз ин рӯ ман хонда натавонистам, тақдир ҳамин хел шуд. баъд ман мактаби олиро партофтаму ба Москва рафтам. дар ним соли аввал ҳамчун коргари сиёҳ кор кардам. дар Москва борбардорию мардикорӣ мекардам. албатта ман ҳамеша орзу мекардам ки бихонам. ман аз айёми кӯдакиам орзу мекардам ки дар Москва бихонам ва дастовардҳои калон дошта бошам. пас аз ним сол ман фаҳмидам ки бо корҳои вазнини ҷисмонӣ тақдирамро дигар карда наметавонам. аллакай соли 1996 фаро расида буд. он солҳо чандон осон набуданд. ҳама ҷо пур аз авбошону ҷинояткорон буд. солҳои хеле вазнин ва душвор буданд. баъд соли 1997 дохил шудам ва дар як вақт ҳам соҳаи психологияро ғоибона мехондам ва ҳам кор мекардам. то соли 2007 ман яке аз беҳтарин муаллимон тибқи системи Нарбеков будам. баъдан ман ширкати худам, мактаби худамро кушодам. ан ҳамин хел зиндагиам ташаккул ёфтааст. ман дар 27 солагиам озодӣ иқтисодӣ доштам. дар 28 солагиам бори якум банкрот шудам. баъд дар 30 солагиам аз нав ба по хестам. баъд бори дуюм банкрот шудам. ман як амрикоиро ба Осиёи миёна овардам. номаш Роберт Флетчер буд. ӯ лоиҳаи сармоягузорӣ дошт. ӯ ба ҳама пешниҳод мекард ки ба лоиҳааш сармоягузорӣ кунанд. баъд одамон ба лоиҳааш сармоягузорӣ карданд. сипас дар охир вақте лоиҳааш корношаям шуд, одамон ба офиси ман давида омаданд. гуфтанд ки мо ба ту бовар кардем, мо туро мешиносем, гумон кардем ки ту инсони худотарсӣ ва акнун мехоҳем ки пулҳои моро баргардонда диҳӣ. ман ба 174 кас пулеро ки нагирифтам баргардонида додам. ҳамон вақт ман ин қадар пулро ҳатто надида будам. ин хел шуд ки ҳаҷми пули онҳо $1,864,000 буд. ман бошам ин қадар пул надоштам. ман медонистам ки бо маош ин қадар пулро баргардонидан номумкин аст. ин соли 2008 буд, соли 2008. баъд ман қарзу кредитҳо гирифтам то ки бизнес кунам ва барои худ роҳи даромад ёбаму пули онҳоро баргардонам. солҳои 2009-2010 ҳаҷми қарзҳои ман тахминан ба $3 миллион расид. аз 174 кас ва боз 4 банк қарздор будам. ман маҷбур будам ин ҳама душвориҳоро паси сар созам. давоми 6 сол ман қарзҳоямро баргардонидам. бизнесҳо сохтам ва тавонистам ки кам кам қарзҳоямро то охирин тангаш баргардонам. солҳои 2014-2015 ман аз қарзҳоям раҳо шудам ва ҳоло ман худамро профессори хуб дар соҳаи қарздорӣ мешуморам. чунки баъдан ба одамони хеле зиёд ёрӣ кардам то аз қарзҳояшон раҳо ёбанд, аз қарзу кредит ва ғайра. ва тадриҷан якчанд бизнесҳо сохтам. ҳоло мо 27 бизнес дорем. бубахшед, мехостам донам ки чунин таърихи ҳаётро боз чӣ қадар касоне доранд ки ҳоло моро тамошо мекунанд. ҳоло ҳазорҳо кас моро тамошо мекунанд. илтимос, ана ин хел лайк монед. агар шумо ҳам ин қадар қарзи калонеро пардохта бошед ки он ба даромади шумо мувофиқ набуд. яъне вақте ки қарзатон аз даромадатон дида бениҳоят зиёдтар буд ва шумо бояд роҳи ғайриоддиеро ёфта қарзатонро бармегардондед. танҳо дар ин ҳолат лайк монед. агар шумо қарздор шуда бошед дар ҳаҷми хеле калоне ки бо ҳолати пешинаатон дода наметавонистед ва барои ҳамин шумо роҳи наверо дарёфтед. аввалин лайкро ман мемонам. дар ҳаёти ман низ чунин шуда буд, вале қарзи ман аз қарзи шумо дида камтар буд. ҳамагӣ $100,000. ин бениҳоят даромадам бошад $1,300 буд. ҳамон вақт ин бениҳоят душвор аст. вақте даромад кам бошад, ин бисёр душвор аст. ҳамон вақт ман рекетёрҳо, авбошон, финполисҳо, милисаҳо, умуман ҳамаро дидам. вақте қарздор шавӣ, одамон гумон мекунанд ки ту дар чизе гунаҳгорӣ ё ту одами хубу росткор нестӣ ва ғайра. бале, ва медонед маро лозим омад ки дар кадом як шабакаи иҷтимоӣ нависам ки ана бинед ман бо чунин кас вохӯрдам, ин дӯстам аст. пас ба ман навиштанд, шарм намедорӣ ки инро менависӣ, ӯ $250 миллион қарз дорад. шарм надошта менависӣ ки ӯ соҳибкори муваффақ аст. баъзе одамон намефаҳманд ки кори соҳибкори муваффақ ана ин хел мешавад. ту ба қулла мебарӣ ва баъд чизе мешавад, ҳодисае ки ба ту вобаста нест. лоиҳа метавонад ба зарар равад ва баъд боз боло равад. ва чунин як назарияи пешинае ҳаст ки чаро одамони муваффақи сарватманд дар масъалаи пул сахтанд.
чаро онҳо хасисанд? Барои он ки лаҳзаи поён фаромадан ба ёдашон мерасад замоне ки сахт сарфа мекарданд ва чун корашон боло меравад, боз ҳам ҳисоботи ошхонаву ресторанҳоро назорат мекунанд, ҳар як тангаашонро назорат мекунанд, хароҷоти нодаркорро бартараф месозанд ва одамоне ки як хел пули хуб кор мекунанд метавонанд дасткушоду сахӣ бошанд, чунки ин азобҳоро аз сар нагузарондаанд. Нигоҳ кунед, лайкҳо ҳастанд, миёни бинандагони мо одамоне ҳастанд ки чунин ҳолатро аз сар гузаронданд, шояд дар ҳаҷми дигар. Бинед 6 лайк. ташаккур. мебинед, касе ки доим дар болост ӯ қавӣ нест. қавӣ касест ки афтид ва нерӯ ёфта аз нав боло баромад. чунки ҳамеша муваффақ будан ё ҳадди ақал доим дар боло будан ба кас ҳеҷ чизро намеомӯзонад.